маросими пӯшидашавӣ ва ҷоизасупории сеюмин кинофестивали байналмилалии филмҳои кӯтоҳ «НАВСОЗ» дар кинотеатри Ватан сурат гирифт. Нахуст барои шарикони лоиҳа аз ҷониби ташкилкунандагони фестивал ҷиҳати дастгирӣ ва саҳм гузоштан дар рушди синамои миллӣ диплом супорида шуд. Ҳамчунин аъзои ҳакамон суханронӣ карда аҳамияти ин синамобазмро барои фазои синамои кишвар хело муҳим арзёбӣ карданд. маросими ҷоизасупорӣ дар сеюмин кинофестивали байналмилалии филмҳои кӯтоҳ «НАВСОЗ» оғоз гардид. ҷоизаи беҳтарин филми ҳуҷҷатиро филми «Навои осмонӣ» аз ҷумҳурии Қирғизистон, беҳтарин филмнома филми «Кӯби истеҳсоли Қазоқистон», беҳтарин коргардон филми «Кӯтоҳи зери шохаҳои дарахтҳо» ҷумҳурии Беларусия, беҳтарин наборбардор филми «Кӯтоҳи як рӯзи Арманистон». ва ҳамин тавр ҷоизаи махсуси аъзои ҳакамон насиби филми ҳуҷҷатии «Кулол» аз Тоҷикистон соҳиб шуданд. вақте ки ин филмро ба навор мегирифтам бо ҳамкасбонам, мо барои фестивал ё ки барои ҷоизагирӣ ин филмро нагирифтем. ин як дарди ман буд ки ман аз кӯдакӣ орзу доштам, зеро авлодони ман кулол ҳастанд. вақти кӯдак будам, дар хонаҳои онҳо меҳмонӣ мерафтам ва дар байни тануру дигар асбобҳои кулолҳо сохта шуда бозӣ мекардам ва ҳамин дар дилам монда буд ва ҳар гаҳ ягон зарферо бинам, дилам гум мезад. ин филмро барои дили худам вақте ки имсол соли ҳунарҳои миллӣ вақте ки эълон шуд, гуфтам биё ҳамин филма гирам ва ҳамин филмро гирифтам. аъзои ҳакамон барои соҳиб шудани шоҳҷоизаи ҷашнвораи «НАВСОЗ» филми «Чойи ҷумҳурии Ӯзбекистон»ро лоиқ донист. ёдовар бояд шуд ки дар сеюмин кинофестивали байналмилалии филмҳои кӯтоҳ «НАВСОЗ» 20 филми кӯтоҳ дар бахши озмунӣ ва ғайриозмунӣ иштирок доштанд ва дӯстдорони синамо аз тамошои филмҳои кӯтоҳи ҷаҳонӣ лаззат бурданд.